қабули тарҳи ислоҳшудаи қонун дар бораи уҳдадории ҳарбиро як талоше барои ҷалби ҷавонони бештар ба сафи артиши миллии Тоҷикистон медонанд, ки солҳои гузашта бо ҷанҷолу кашмакашҳо дар кӯчаву нақлиёт сурат мегирифт. қонуни мазкурро вакилони маҷлиси намояндагон рӯзи 5 май бе баҳсу баррасии зиёдӣ қабул карданд. ислоҳ дар қонуни мазкур ба гуфтаи Эмомалӣ Собирзода, вазири дифои Тоҷикистон, ба пурра кардани нерӯҳои мусаллаҳи кишвар ба мутахассисон аз ҳисоби ҷавонони таҳсилдида мусоидат менамояд. бар асоси қонуни пешин, сарбозони хатмкардаи донишгоҳ новобаста аз таҳсил дар кафедраҳои низомӣ фақат баъди 1 сол ҳақ пайдо мекарданд ки рутбаи аввалини афсариро бигиранд. акнун ба гуфтаи муаллифони қонун, ин сарбозону сержантони таҳсилкарда метавонанд баъди 3 моҳи адои хидмати ҳатмии низомӣ рутбаи прапорщик бигиранд. албатта дар сурате ки майл дошта бошанд хидматро дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ идома бидиҳанд. айни замон дар қонуни мазкур шеваи додани рутбаи низомӣ ба занонро муқаррар карданд, ки дар сафи нерӯҳои эҳтиётӣ ҳастанд. дар қонуни пешин дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ин гуна чизе набуд. дар Тоҷикистон хидмати ҳатмии низомӣ 2 соли расо аст ва сарпечӣ аз хидмат зиёд ба назар мерасад ва яке аз сабабҳои онҳо бадрафтории афсарон бо сарбозони навомада медонанд. дар мавсими баҳории даъват ба сафи артиш дар соли 2023 гурӯҳе аз донишҷӯёни солҳои охири донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро ҳангоми супоридани имтиҳон аз дохили муассиса ва маҷбурӣ ба хидмати ҳарбӣ бурданд. агарчи масъулони донишгоҳ гуфтанд, ки 20 ҷавон худашон ихтиёрӣ ба артиш рафтанд, дар он моҳ 200 донишҷӯи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷандро ҳам ба хидмат бурданд ва нагуфтанд, ки ихтиёрӣ буд ё маҷбурӣ. акнун ба гуфтаи Нусратло Маҳмудзода, раиси кумитаи мудофиа ва амният дар маҷлиси намояндагон, қонуни нав ҷавононро ҳавасманд мекунанд, ки ихтиёран ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ пайванданд ва артиши кишвар бо афсарону прапорщикҳо пурра шавад.